рӯзҳои 13-14 декабр дар маҷмӯаи варзиши донишгоҳи миллии Тоҷикистон чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва Эрону румӣ баргузор гардид. дар рӯзи аввали чемпионати Тоҷикистон мо аз ҷараёни рақобатҳои паҳлавони куштини тарзи озод қисса карда будем. имрӯз бошад диққати моро рақобатҳои рӯзи дуюми мусобиқа, яъне сабқатҳои куштини Юнону румӣ ба худ ҷалб намудааст, чунки беҳтаринҳои ин намуди варзиш ҷамъ омада барои унвони қаҳрамонӣ дар соли 2025 маҳорати худро нишон медиҳанд. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 100 нафар зиёд иштирок доранд. дар дастаҳо суғд 1, суғд 2, вилояти хатлон 1, хатлон 2, душанбе 1, душанбе 2, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳам иштирок доранд ва мусобиқа дар сатҳи баланд рақобатҳо рафта истоданд. дар вазни 60 килограмм яке аз паҳлавони беҳтарини умедбахши мо ки ин сол дар чемпионатҳои ҷаҳону Осиё ҷои аввалу сеюмро гирифт, ӯ ҳам иштирок дорад. дар вазни 87 килограмм ҳам варзишгарои беҳтаринанд, иштирок доранд. уно ҳам дар Осиё ҷо гирифтанд, ҳам дар чемпионатҳои Осиё аз давлат берун дар чанд сатҳи мусобиқаҳо. рақобатҳои куштини Юнону румӣ аз рӯи 10 вазн миёни мардон роҳандозӣ гардида, зиёда аз 100 варзишгар аз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар барои касби унвони қаҳрамонӣ дар чемпионати ҷумҳурӣ ҷамъ омада бо ҳам қозмоӣ намуда истодаанд. дар рӯзи аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва Юнону румӣ мо пайгири ҳунарнамоии паҳлавонони куштини тарзи озод будем, ки дар ҳамаи вазнҳо беҳтаринҳо муайян шуданд ва имконият пайдо карданд ки дар соли 2026 Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба монанди чемпионати Осиё, бозиҳои осиёӣ ва қаҳрамони ҷаҳон муаррифӣ намоянд. имрӯз бошад нерӯсанҷиҳо миёни паҳлавонони куштини Юнону румӣ оғоз шудааст ва мо лаҳзаҳои ҷолиб, лаҳзаҳои баҳсбарангез, эҳсосбарангезро пайгир мешавем ва аз ҷараёни мусобиқа шуморо бохабар месозем. моро ҳамроҳӣ намоед ва аз рақобатҳои куштингирони Юнону румӣ бохабар шавед. мусобиқаи мо ки ҳамин рӯз то бегоҳ ки тамом шуд, муайян мекунем ҷои аввал, якум, дуюм, сеюмро ва варзишгарон омодагии худашонро ба мусобиқаҳои байналмилалӣ. аз пеш моҳи апрел чемпионат Осиё аст, калонсола дар ҷумҳурии Қирғизистон мегузарад, бозиҳои осиёӣ аст 2026 ва як чемпионатҳои ҷаҳону дигар омодагиро барои мусобиқа мебинем. 2 соли дигар вақт дорем барои ин. хела машқҳои дастаҷамӣ чӣ дар инҷо чиз аз кишвар берун ва мусобиқаҳои байналмилалӣ на кам аз 5-6 мусобиқаҳое ки байни Осиёву байни ҷаҳонода иштирок карда бачаҳо иштирок кунанд, хеле хуб мешавад ва омодагӣ ба 2028 хеле хуб мешавад. дар марҳилаи муқаддамотӣ мо шоҳиди ҳунарнамоии ҷолиб, муборизаҳои шадид ва иродаи қавии паҳлавонон гардидем. ҳар як варзишгар талош дошт то бо истифода аз маҳорати баланди техникӣ ва таҷрибаи варзишӣ роҳи худро то даври ниҳоии мусобиқа ҳамвор кунад. дар чемпионати Тоҷикистон рақобати якумамро аз даври 8 ниҳоӣ оғоз намудам ва ғолиб шудам. дар даврҳои баъдӣ ҳам кӯшиш мекунам ғолиб шавам ва медали тиллоро ба даст орам. дар ин чемпионати мо хеле доварони хуб ҳастанд ба монанди Пирмухаммеду Али Муҳаммад, Раҳмонов, Фаррухрӯз ки ин доварои дараҷаи байналмилалӣ мебошанд ва аъзои ҳакамони мо аз ҷумҳурии Эрон
довари дараҷаи олимпӣ мебошад, ки ин доварҳо хеле доварҳои ботаҷриба мебошанд. дамир отаев хеле хуб ҳунарнамоӣ нишон дода истодааст. Вай ҳамчун чемпион осиё аст. Чемпион осиё аст соли гузашта 2024. Вайам хеле ба вайам умед дорем то 2028. дамирҷон ҳоло маълум мешавад як лаҳзаҳо пас ки инҷа хуб мешавад, ки барои 2026 барои рафтани мусобиқаҳо муайян мегарданд. то расидан ба рақобатҳои финалӣ, яъне даври асосии мусобиқа, дар ҳамаи вазнҳо муборизаҳо ниҳоят шиддатнок сурат гирифтанд. билохира баъд аз талошҳои зиёд ҷуфтҳои финалӣ дар ҳамаи вазнҳо муайян гардиданд. баротов маҳдӣ ҳоло ки ман дидам ду рақобат кард бурид ва рақобати сеюму чоруми вай мондааст. вай хеле хуб баромад карда истодааст. баротов маҳдӣ имсол дар чемпионат осиё ҷои аввал гирифт, дар чемпионати ҷаҳон ҷои сеюм гирифт. дар ин ҷо дар вазни 77 килограмм рӯзиматов алишер хеле ҷавони бо умедбахш аст. дар вазни 87 килограмм ду нафар абдулҳаев суроб, султонзода муҳаммад, ино ҳам умедбахш ҳастанд ба мо. ҳоло он мебинем ки ба як-ду буромаданд ва дар ин ҷо ғолибон маълум мешавад пас аз 1-2 соат. ман мураббӣ аз вилояти суғд, аз дастаи вилояти суғд ҳастам. ман шогирдонамро 10 нафар сафарбар кардем. дар инҷа ҷамъ аз вилояти суғд 25 нафар иштирокчӣ ҳастанд. як чанд нафарашон финал буронданд. аз ваё якташон отаев дамир аст ки чемпиони осиё байни наврасо 8-умин бозиҳои осиё чемпион шуда буд. умед дорем ки финалам мебурад. аввалин шуда таваҷҷӯҳи мо ба сабқати ниҳоии вазни 55 килограмм афтод. дар ин вазн расул облобердиев ва юсуфҷон сангинов пас аз ҳунарнамои арзанда дар рақобатҳои муқаддимотӣ имконият пайдо карданд ки дар финал рӯбарӯи ҳам қарор гиранд ва барои медали тилло ва унвони чемпиони тоҷикистон дар соли 2025 мубориза баранд. финали ин ҷуфт ниҳоят ҷолиб ва пуршидда ҷараён гирифт. ҳарду паҳлавон кӯшиш мекарданд бо истифода аз усулҳои классикии куштини юнонурумӣ бартарии худро нишон диҳанд. дар натиҷаи ин рақобати пурҳаяҷон расул облобердиев муваффақ шуд ки ҳарифашро бо ҳисоби 7-1 мағлуб намуда сазовори медали тилло ва мақоми аввал гардад. юсуфҷон сангинов медали нуқра ва муҳаммад ғафуров бо муҳаммадҷон умаров медалҳои биринҷиро соҳиб шуданд. дар вазни 55 кило тазорҳои ҷои якум шудам, медали тиллоро ба даст овардам. тайёри ман ҳамроҳи мураббиям муҳаммадиев Октан ва ҳайдар ҳайдаров ва муаллим отомуродов Баҳрох хеле хуб гузашт. ман миннатдориамро ба онҳо мерасонам. омодагиро ман дар шаҳри Исаравшан мегузаронам ва хуб тайёрӣ мебинам ки дар мусобиқаҳои осиё рафта тазорҳои ҷои якум шавам. дар финали вазни 60 килограмм муҳаммад Раҷаб Сафаров бо Дамир Отаев рӯбарӯ шуд. Дамир Отаев ки қаҳрамони осиё миёни наврасон дар соли 2024 мебошад, муддаи асосии ғалаба дар ин рақобат ба ҳисоб мерафт. аммо муҳаммад Раҷаб Сафаров аз лаҳзаҳои аввали қоғозмоҳи ташаббусро ба даст гирифта то анҷоми рақобат ба ҳариф имконият надод ки ҳатто як имтиёз гирад. дар натиҷа муҳаммад Раҷаб бо ҳисоби калони 8-0 пирӯз шуда мақоми аввалро касб кард. нишон дода мешавад ва бо ҳисоби 9-0 Дамир Отаев ғолиб мешавад ва ин ҳам як истиқболгирӣ аз ҷониби муҳаммад Раҷаб Сафаров буд.
финали вазни 63 килограмм ду дастбарвар як толори варзишӣ Маҳди Баротов бо Асламҷон Азизовро ба ҳам овард. ин ду паҳлавон ки аз ҳунару маҳорати якдигар ба хуби огаҳӣ доранд, рақобатро хуб оғоз карданд. қисми аввали сабқат бо ҳисоби 5-3 ба фоидаи Азизов ба анҷом расид. интизор мерафт ки қисми дуюми нерӯсанҷӣ боз ҳам ҷолибтар мегардад, лекин бинобар осеб бардоштан Маҳди Баротов рақобатро идома дода натавонист ва Асламҷон Азизов ғолиб дониста шуд. дар финал ман бо Аслам Азизов ки ҳам дар як ҷо тамрин мекунем бо ӯ осеб бардошта мағлуб шудам ва дар оянда ман машқҳоро сахт карда сазовари ҷои якум гардам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Нишони нуқтаро голи худ кард. Бозам ба навобаи такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна мубориза буд, чӣ гуна муборизаи шадиду дидани буд ки дар натиҷа Абдуллоев Сунатулло ғолибиятро боди худ кард. барои ғолиб омадан дар вазни 67 килограмм Сунатулло Абдуллоев бо Амирҷон Обидзода рақобат карданд. мубориза миёни ин ҷоз хело ҳам пуршиддат оғоз ёфт ва дар қисми аввал Амирҷон бо бартарӣ як имтиёз пештафиро дар ихтиёр гирифт, аммо дар қисми дуюми сабқат кор тамоман дигар шуд, чунки Сунатулло бартариро комилан рӯи даст гирифта бо ҳисоби 10-2 пирӯзиро ба даст овард. партофти 4 имтиёза анҷом дод ва ба осонӣ ғолиб шуд. финали вазни 72 килограмм Шохҷавон Бобоевро бо Толибҷон Иброҳимов ба ҳам овард. касе интизор надошт ки рақобати ниҳоии ин вазн камтар аз 20 сония идома меёбад. Шохҷавон аз сонияҳои аввал мавқеияти олӣ пайдо намуда ду партофти 4 имтиёза анҷом дод ва бо ҳисоби 8-0 ғолибиятро касб кард. ҳамин тавр Шохҷавон ҷои аввалро соҳиб шуд ва унвони чемпиони Тоҷикистонро дар соли 2025 ба даст овард. имрӯз дар чемпионати Тоҷикистон иштирок карда ҳамаи рақибонро шикаст дода сазовори ҷои аввал гаштам ва аз ин ҳам ҳаракат бисёр мекунем, хубтар мекунем ки дар чемпионати Осиё, дар чемпионати ҷаҳон Тоҷикистони худро муаррифӣ гардонем. дар вазни 77 килограмм касе ба Алишер Узимадов баробар шуда натавонист. ӯ дар ҳамаи рақобатҳояш ҳунарнамоии олӣ нишон дода ғолиб омад. дар финал Алишер бо Анварҷон Ҷураев рақобат кард ва бо ҳисоби 6-3 рақибро шикаст дод. ҳамин тавр дар ин вазн Алишер Узимадов ҷои аввал, Анварҷон Ҷураев ҷои дуюм ва Манучер Ҷалилов бо Муҳаммад Раҳмонов ҷойҳои сеюмро соҳиб шуданд.
سپس رقابت فینالی وزن 82 کیلوگرم میان حکیمجان ظهورov با عبدالرشید رجب دایر گشت. در این نیروسنجی دو پهلوان موافق این وزن بهر مظفریت با هم مبارزه بردند. رقابت پهلوانان در ادامه نیافت، زیرا که حکیمجان از خود هنرنمایی زیبا نشان داده قبل از انجام وقت با حساب کلان 8-0 پیروزی به دست آورد. در جمهوری تاجیکستان چمپیونات تاجیکستان برگزار گردید. من با 4 رقیب آزمایی کردم و سزاوار جای اول گشتم. بعد از چمپیونات تاجیکستان نیت داریم که با چمپیونات آسیا و چمپیونات جهان رفته پرچم جمهوری تاجیکستان رو بلند برداریم. من با همراهی مربیم بک فروخ تمرین ها رو جدی دیدیم. باز هم جدی‌تر می‌بینیم در مسابقه‌های بین‌المللی سزاوار جای اول گردیم. برای مدال طلای وزن 87 کیلوگرم دو پهلوان موفق این وزن محمد سلطانزاده با انوشیروان حسین‌زاده همه رقیبانشان را از صدر راه دور کرده به مرحله نهایی رسیدند. در فینال انوشیروان نسبت به حریفش برتریت نشان داده با حساب 10-1 غالب گردید و عنوان چمپیون تاجیکستان را در سال 2025 صاحب شد. یکی از جالبترین و خاطرماندترین رقابت‌های چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید به گشتن یونان رومی محض فینال وزن 97 کیلوگرم به حساب می‌رفت. این نه تنها یک رقابت ورزشی بلکه برخوردی تجربه با جوانی، اراده با شتاب و آرزو با امید بود. در این آزمایی حل کننده پهلوان تجربه‌دار قهرمان تویچف 38 ساله از دسته ولایت سوخت با پهلوان جوان و امیدبخش ابوبکر محمودوف روبرو شد. فرقیت سن و سال میان این دو پهلوان 10 سال را تشکیل میداد و اکثر مخلصان بر آن نظر بودند که نیروی جوانی پیروز می شود. اما کی گفت که سن و سال می تواند اراده قهرمان را شکست دهد؟ قهرمان تویچف از لحظه های اول رقابت با استواری و هنر بلند کسبی تشبث را به دست گرفت و با اجرای اصولهای زیبا و موثر و رقیب حتی امکانیت یک امتیاز گرفتن را نداد. در نتیجه قهرمان با حساب باوری بخش 8-0 غالب آمده قهرمانی نشان داد. این پیروزی برای قهرمان تویچف تنها یک مدال طلا نبود، این انجام پرشرف یک راه به حساب می رفت. او پیش خود عهد بسته بود که انجام کارنامه ورزشیش را محض با عنوان چمپیون تاجیکستان انجام دهد و امروز با اراده قوی و مهنت صافدلانه این آرزو جامعه عمل کشید و او اثبات کرد که قهرمانی سن و سال ندارد، قهرمانی اراده دارد.
برای این مسابقه من خیلی مهنتی زیاد کردم که آخرین مسابقه من است. من باید مدال طلا رو به دست گیرم. برای من بسیار مهنت کردم. شب روز فقط مهنت کردم که آخرین گشتنی من باید با همه خیلی مدال طلا به انجام رسد. من حاضر شاگرد دارم. 40 نفر شاگردای من در سراوشان من مربی مشق میدیم. ولی طولی 6 ماه میشد که من معلم کار کردم. من میخواهم که در این راه شاگردان رو تربیت کنم، پرچم تاجیکستان رو برام. رقابت آخرین در چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید به گشتن یونان رومی فینال وزن 130 کیلوگرم به حساب میرفت که دو پهلوان شهر دوشنبه شهباز دولت و طاهرجان اخونوف در این مرحله با هم رقابت نمودند. نیروسنجی سنگین وزن‌ها بسیار جالب صورت گرفته با غلبه شهباز دولت خاتمه یافت. دوامی 2 روز در مجمع ورزشی دانشگاه ملی تاجیکستان ما شاهد هنرنمایی گشتنگیران بودیم. یعنی که چمپیونات تاجیکستان اوید به گشتن طرزی آزاد و یونان رومی برگزار شد. بهترین هنرنمایی نشان دادن ورزشکاران، سبقت‌های جالب بودند. از جریان هنرنمایی آنها ما پیگیر بودیم. منظور شما نمودیم هنرنمایی ورزشکاران را و اکنون نفرانی که در چمپیونات تاجیکستان هم از گشتن طرزی آزاد هم از گشتن یونان رومی مقام‌های افتخاری را به دست آوردند، امکان پیدا کردند که کشور ما را سال آینده یعنی سال 2026 در چمپیونات آسیا، بازی‌های آسیایی و قهرمانی جهان هنرنمایی کنند. ما در سال آینده با همه ورزشکاران تاجیکستان که در چه سمتی که باشد هنرنمایی میکنند، کشور ما را معرفی میکنند، موفقیت، بردباری و اقبال بلند ورزشی را آرزومندیم. اینجا گزارش ما به انجام میرسد. خیر، تنسیت خانه آباد باشید.